салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Дастаи каталонӣ ба ҳимоятгари Байер Ҷонатан Та таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст ва чихеле ки Sky Sport хабар медиҳад, гуфтушуниди аввалия бо агенти Та Пини Захави анҷом дода шудааст. Феълан дастаҳо амалисозии трансферро мустақиман муҳокима накардаанд, аммо Барса метавонад ба зудӣ пешниҳод ирсол кунад. Шартномаи Та бо Ливеркузен соли 2025 ба охир мерасад ва футболбоз ният надорад ки онро тамдид кунад. Дар мавсими гузаштаи Бундеслига ӯ 31 бозӣ анҷом додааст ва 4 гол низ ба самар расонидааст ки натиҷаҳои ӯро зебу зинат медиҳанд. Хулоса равзанаи трансферӣ ба охир расида истодааст ва ҳатман Барселона рӯйдодиро ба қайд хоҳад гирифт. Пас аз ғалаба дар бозии хонагӣ ва бозии муҷалло нишон додани нилнориҳо, Ханси Фликт бачаҳояшро ба бозии сафарӣ бо Райо Валлекано омода месозад. Омодагиҳои Валлекано ба мавсим аз трансферҳои анҷомдодааш маълум аст ва мебинем ки то куҷо он муқобили Барселона кор медиҳад. Тамошои бозиро ки шоми имрӯз баргузор мешавад, шумо метавонед бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин нисоб пуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Клеман Лангле мавсими 2024-2025 ро дар ҳайати Атлетико Мадрид ҳамчун иҷора мегузаронад. Хабар медиҳад сомонаи расмии Барселона. Созишнома байни дастаҳо то охири мавсими ҷорӣ баста шудааст ва имкони харидро пешбинӣ намекунад ки ояндаи ҳимоятгарро пас аз бозгашт ба дастаи каталонӣ боз мекунад. Дар мавсими гузашта Лангле дар иҷора дар Астон Вилла вақт мегузаронид ки дар он ҷо дар 14 бозии Премер-лигаи Англия ширкат варзида эътимоднокии худро дар дифоъ нишон дод. Акнун ӯ фаъолияти худро дар Ла Лига идома дода ба Атлетико ҳамроҳ мешавад ки дар он ҷо умед дорад дар баромадҳои муваффақи дастаи мадридӣ саҳм гузорад ва сатҳи бозии худро низ баланд бардорад. Федерико Кьеза ба Барселона намегузарад. Тавре ки Марка хабар медиҳад, дастаи каталонӣ имконияти хариди вингери Ювентусро пеш аз ба охир расидани равзанаи трансферӣ фаъолона омӯхт, аммо ин вариант бо як қатор сабабҳо ғайриимкон шудааст. Монеаи асосӣ ферплеи молиявӣ аст. Бо вуҷуди талошҳои Барса барои оптимизатсияи музди меҳнати бозингарон, даста натавонист ба сатҳи зарурии лимити хароҷотҳо баргардад. Трансфери Кьеза тақрибан 12 миллион евро арзёбӣ карда мешавад ва агар маоши бозингарро ҳам ба назар гирем, ин сарфаи калон ба буҷаи даста мегардад. Ҳамин тариқ гузариши Кьеза ба Барселона ғайриимкон мешавад ва даста кӯшишҳои худро ба дигар вариантҳое ки ба шароити феълӣ мутобиқ аст равона хоҳад кард. Хабарҳо баромада истоданд ки Неймарро хоҳиши ба Барселона баргаштанро кардааст. Тавре ки Диарио Спорт бо такя бар рӯзноманигор Жерар Ромеро хабар медиҳад, ҳамлагари бразилиягӣ фаъолона кӯшиш мекард ки дубора ба дастае баргардад ки замоне он ҷо шӯҳратёр гашта буд ва ҳунарнамоӣ кунад. Новобаста ба он ки даста ба тақвияти канори чапи хати ҳамла ниёз дорад, сармураббии Ханс-Дитер Фликт тасмим гирифт ки пешниҳоди Неймарро рад кунад. Яке аз сабабҳои асосии ин қарор ҷароҳатҳои пайдарпайи бозингари бразилиягӣ мешаванд ки дар солҳои охир барои бозии устувори ӯ монеаи ҷиддӣ гардиданд. Ин ҳолати Неймар метавонад ба шакли умумии ҷисмонии даста таъсири манфӣ расонад. Илова бар ин, маоши баланди Неймар ки метавонад буҷаи молиявии клубро хело зиёд кунад, дар қабули қарор оиди ӯ нақши худро бозид. Ин омилҳо дар маҷмӯъ бозгашти Неймарро барои роҳбарияти Барселона камтар ҷолиб карданд. чихеле ки қайд кардаем, имрӯз Барселона дар сафар бо Райо Валлекано бозӣ хоҳад кард. Ҳамлагари тоза ҷалб кардашудаи даста Дани Олмо новобаста ба он ки дар ҳолати хуб қарор дорад, то ҳол ба қайд гирифтан нашудааст. Акнун Барселона нақша дорад ки аз ҷароҳати Кристенсен истифода бурда то декабр Олморо ба ҷои ӯ номнавис кунад. Ин қарори даста то ҷои нофаҳмо мемонад, зеро наздикони Кристенсен изҳор доранд ки ҳимоятгар пас аз як моҳ ба майдон бармегардад. Агар раваду Кристенсен тезтар муолиҷа ёбад, вале натавонад ба майдон баргардад, пас ин муносибати даста хело бад сӯи ӯ номида мешавад. Лапорта ва ёварони ӯ ҳеҷ не ки ёд гиранд ки чӣ бояд кард, на сих сӯзад, на кабоб. Тасаввур кунед, шуморо маҷбуран аз ҳайат берун мекунанду шумо ҳаққи иштирок дар бозиҳоро аз даст медиҳед. Ин гуна амалкарди дастаро шумо чӣ хел баҳо медиҳед? ҳатман дар комментария фикратонро баён карда, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.